оё шумо зуд бемор мешавед ва пас аз истироҳат намудан худро мондаис мекунед ва ҳатто бемории зукомро дуру дароз ва вазвин мегузаронед, ин метавонад ки нишонаи паст будани масъулият ё ин ки иммунитети бадани шумо бошад. дар ин видео ман ба шумо сабабҳои паст шудани масъулияти баданро мефаҳмонам, кадом нишонаҳо ҳангоми пастшавии масъулият ё ин ки иммунитети бадан дида мешавад ва тарзи ташхис гузоштан ва тарзи баланд бардоштани иммунитет ё ин ки масъулияти баданро мефаҳмонем. масъулият чист? масъулият ин як узв нест, балки як системаи низомии мураккабе мебошад ки иборат аст аз ҳуҷайраҳо монанди лейкоситҳо, лимфоситҳо ва макрофагҳо ва бофтаҳо ба монанди лимфагиреҳо ва узвҳо, яъне рӯдаҳо, пӯст ва испоҷ. вазифаи асосии масъулияти бадан ин мубориза бар зидди бактерияҳо, вирусҳо, замбурғҳо ва ҳатто ҳуҷайраҳои саратонӣ мебошад. чихеле ки дар ин схема шумо мебинед, инҳо сохтори ҳуҷайраҳои иммунитети бадан мебошанд ки шабрӯз дар хизмати организми шумо ҳастанд, яъне ки бар зидди тамоми микробҳо мубориза мебаранд ва моро аз бемориҳо раҳо менамоянд. нишонаҳои паст шудани масъулияти бадан. агар ки масъулияти шумо паст шавад, чунин нишонаҳо метавонанд дар шумо ҷой дошта бошанд. якум, тез ба бемории зуком ё ин ки шамолхӯрӣ гирифтор шудан, яъне ки дар як сол зиёда аз 4 маротиба ба бемории зуком гирифтор шудан, ин метавонад нишонаи паст будани масъулияти бадани шумо бошад. дуюм, захмҳои дер барқароршаванда. агар ки дар бадани шумо ягон захм пайдо шавад ё ки шумо ягон ҷойтонро масалан мебуред, ин захмҳо дер дар организми шумо барқарор мешаванд, яъне ки сиҳат меёбанд. ин ҳам метавонад нишонаи паст будани иммунитет бошад. сеюм нишона, ин нишонаи беқувватӣ ё ин ки хоболудӣ. ҳангоми паст будани иммунитет одам хоболуд ё ин ки камқувват мешавад. чорум, ин герпеси лаб ё ин ки герпеси рӯй ё герпеси дигар қисмати бадан, яъне ки дар шумо тез герпес афзоиш меёбад. яъне герпес ин вирусе мебошад ки ҳангоми паст будани иммунитет ё ин ки масъулияти бадан афзоиш мекунад. панҷум, афзоиши бемориҳои замбурӯғӣ ё ин ки грибок мегӯем ба таври дигар. тез дар шумо бемориҳои замбурӯғӣ дида мешавад ё ки ба бемории грибок гирифтор мешавед. нишонаи дигар ин паст шудани иштиҳои бадан, яъне ки набудани иштиҳо. нишонаи дигар пайдошавии доғҳо дар қисмати рӯи бадан. агар зиёда аз 3 ва зиёда аз ин нишонаҳо дар шумо дида шавад, ба шумо тавсия дода мешавад ки ба духтур муроҷиат кунед барои пурра аз ташхис гузоштан ва муайян кардани сатҳи масъулияти бадани шумо. ҳамаи инҳо будан ба таври умумӣ дар бораи нишонаҳои асосии паст будани масъулияти бадан. акнун мо дар бораи сабабҳои паст шудани масъулияти бадан ба шумо фаҳмонда медиҳам. сабабҳои паст шудани масъулияти бадан. якум, ин стрессҳои дурудароз ё ин ки тӯлонӣ мебошад. ҳангоми стрессҳои дурудароз миқдори гормони стресс ё ин кортизол дар хуни бадан зиёд мешавад ки ин ба пастшавӣ ё ин ки пасткунии ҳуҷайраҳои иммунӣ меорад ва дар натиҷа иммунитети шумо паст мешавад. чӣ хеле мо гуфтем, масъулият ин як системаи мураккаби ҳарбӣ мебошад дар организми мо. дуюм сабаби паст шудани иммунитети бадан ин нокифоя хоб кардан мебошад. ҳангоми камхобӣ масъулияти бадан паст мешавад аз лиҳози ки ҳуҷайраҳои масъулӣ ҳангоми хоб рафтан барқароршавиашон зиёд мешавад. чӣ қадаре ки кам хоб рафтед, ҳамон қадар барқароршавӣ ё ин ки восстановление ҳамин ҳуҷайраҳои иммунӣ паст мешавад ва ин ба пастшавии иммунитет меорад. сеюм сабаб ин
нарасоӣ ё ки камшавии витаминҳо ва микроэлементҳо дар хуни шумо. асосан пастшавии сатҳи витамини D, витамини S, витамини B6 ва B12 ва микроэлементҳо, яъне ки оҳан, ҳангоми паст шудани миқдори оҳан сатҳи иммунитети бадани шумо паст мешавад. чорум ин истифодабарии ғизоҳои камсифат. зиёда аз 70% масъулияти бадан, яъне ки дар рӯдаҳо ҷойгир аст. ба ҳамин хотир ҳангоми истифодабарии ғизоҳои камсифат микрофлораи рӯдаҳои шумо вайрон мешавад ва ин ба пастшавии масъулияти бадан меорад. сабаби дигар ин камҳаракатӣ. чӣ хеле ки мо гуфтем, системаи иммунӣ аз гиреҳҳои лимфатикӣ ва рагҳои лимфатикӣ ҳам иборат мебошад. чӣ қадаре ки мо ҳаракат кунем, лимфаи мо дар ҳаракат мебошад. агар ки мо ҳаракат накунем, рагҳои лимфатикӣ мо ҳам ҳаракаташон суст мешавад. ба ҳамин хотир моеъ дар дохили онҳо бозистӣ мешавад ва ин метавонад ба пастшавии масъулияти бадани шумо биёрад. сабаби дигар истифодабарии машруботҳои спиртӣ ва сигор ба пастшавии масъулияти бадан меорад. яъне ки инҳо дар таркибашон моддаҳое доранд ки ба халалдоршавии бофтаҳои лимфатикӣ ва барқароршавии ҳуҷайраҳои масъунӣ меоранд. сабаби дигар истифодабарии беасоси антибиотикҳо метавонад ки ба вайроншавии микрофлораи организми шумо, микрофлораи рӯдаҳо ва пӯсти бадан биёрад ва ин ба пастшавии масъулияти бадани шумо меорад. сабаби дигараш ин шахсоне ки гирифтори бемории диабети қанд мебошанд ё ин ки гирифтори фарбеҳӣ ва камҳаракатӣ ҳастанд. дар ин шахсҳо иммунитети бадан ё ин ки масъулияти бадан доимо паст аст. ба ҳамин хотир ин беморон бояд ки доимо дар зери назорат бошанд. кадом ташхисҳо ё ин ки муоинаҳоро барои гузаштан ё ин фаҳмидани сатҳи масъулияти бадан лозим мебошад ба шумо? барои гузаштани ин ташхисҳо ҳатман бояд шумо аз духтур маслиҳат гиред ва бо тавсияи духтур таҳлилҳои гуногунро бояд супоред. ба таҳлилот дохил мешавад санҷиши умми хун ки дар он ҷо дида мешавад лейкоситҳо, лимфоситҳо ва нейтрофилҳо. иммунограмма барои муайян кардани Т ва Б лимфоситҳо. иммуноглобулинҳои А, М ва G. аз витаминҳо бояд ки шумо таҳлилҳои оҳан, витамини D ва витамини B6 ва B12-ро супоред. бисёриҳо савол медиҳанд, оё масъулият ё ки иммунитети баданро ба таври зуд барқарор карда мешавад? ҷавоб не. барои ин вақт ва сабр лозим мебошад. дар муддати кӯтоҳ иммунитет барқарор намешавад. якум роҳи барқарорсозии иммунитети бадан ин дуруст намудани хоб мебошад. шумо бояд ки дар як шабона рӯз аз 7 то 9 соат хоб равед. чӣ хеле ки мо гуфтем, ҳангоми хоб будан организми мо ҳуҷайраҳои иммуниро барқарор месозад. дар ин муддати 7 соат, 8 ё ки 9 соате ки хоб меравед, ҳуҷайраҳои бадани шумо барқарор мешавад ва ин ба баландшавии сатҳи иммунитети шумо меорад. дуюм, ғизоҳои тару тоза ба монанди сабзавотҳо ва меваҷотҳоро дар ратсиони шабонарӯзии худ ворид кунед. аз хотире ки дар таркиби сабзавот ва меваҳо миқдори зиёди витамини B6, B12, оҳан ва дигар микроэлементҳо мавҷуд мебошад ки ин ба тезонидани барқароршавии организми шумо меорад ва ҳангоми тезонидани барқароршавии организм дар якҷоягӣ ҳуҷайраҳои бадан ҳам ҳуҷайраҳои иммунитетӣ ҳам барқароршавияшон дучанд мешавад. ва ба хӯрокҳои худ пробиотикҳо ворид кунед. бисёр пробиотики худ ин кефир мебошад. сеюм ин ҳаракатҳои зиёд ва машқ кардан. дар як рӯз на кам аз 30 дақиқа ба машқ машғул шавед.
бисёртар тавсия дода мешавад ки шумо давед ё ки роҳ гардед. Ин беҳтар аст барои барқароршавии масъулияти бадани шумо. чорум, ин идоракунии стрессҳо. шумо бояд ки худатонро, яъне мағзи сари худатонро одат кунед аз стрессҳои дуру дароз ва тӯлонӣ пешгирӣ карданро. барои ин дар ҳавои тоза гашту гузорро зиёд кунед. истифодаи витаминҳо. истифодаи витаминҳо танҳо бо тавсияи духтур истифода баред, ба монанди витаминҳои D, витаминҳои B12 ва магнийро. ҳатман аз муоинаи духтур гузаред. агар ки ин сатҳи ин витаминҳо дар ҳақиқат дар организми шумо паст бошад, пас аз тавсияи духтур ин витаминҳоро метавонед истифода баред барои баланд бардоштани сатҳи масъулияти худ. ва роҳи дигар ҳифзи микрофлораи рӯдаатон. барои ин истифодабарии антибиотикро бесабаб кам кунед. ин ба барқароршавии микрофлора меорад. ҳангоми барқароршавии микрофлораи рӯдаҳои шумо масъулияти бадани шумо баланд мешавад. хулоса дар охир ман ба шумо мегӯям ки масъулият ин як ҷузъи муҳими организми шумо мебошад. агар ки он заиф шавад, шумо тез тез ба бемориҳои гуногун гирифтор мешавед. барои ҳамин ҳангоми паст шудани масъулияти бадан бо духтур муроҷиат кунед ва духтур ба шумо тавсияҳои лозимаро медиҳад ва шумо таҳлилҳои даркоиро месупоред ва пас аз он муайян шуд ки сабаби пастшавии масъулият дар чист ва тавобати дурустро шурӯъ мекунед. дар охир ташаккури зиёд ба шумо. дар ин видео лайкро зер кунед, дар канали мо обуна шавед ва фикрҳои худро оиди масъулият ҳатман дар зери комментариҳо нависед. шумо бо кадом усулҳо ва бо кадом роҳҳо масъулияти худро баланд мебардоред. ташаккур.